ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи дали рӯсиям. дӯстони азиз, дар навори имрӯза якчанд мошинҳои нав пешчон кардем. Ба шумо пешчон мекунем нархҳои арзон. агар шумо хел хона, мошин, замин, квартира, ягон техника компания чизе барои фурӯши реклама дорем, маърамат сурат бошад, дар ин ватсап мо равона намоед. мо дар видеои баъдина рекламаш мекунем. аз ҳамаи шумо хоҳиш дӯстони азиз, ба видеонабори мо лайк гузорен, ҳамун лайкҳо худтонро гузорен, ба канал подписатсия кунен, мошинаи нав жад кунен. خب تماشا میکنیم که در ویدیو نوزد چی روان کردم ما شما چی را رکلام میکنیم. اوپل وکتر A واز 2115 داریم، واز 2114، واز 2106، تویوتا فیلدروی ناو، دیو ماتیز، لکسوس اس سریز و خوندا سیویک داریم که در همین ویدیو نوزد رکلامش میکنیم. امروز 1000 روبل برابر است با 120 سومانی. با همه شما تماشای فراغت میگذاریم با این ماشین های امروزه. бародароне ки ҳуҷҷаташон тамом шудагӣ аст, мехоҳанд ки граниса гузаранд, ширкати акаи баҳром ва ҷонибекро тавсия медиҳем ки бо хоси аллоҳ шуморо соҳу саломат бурда мерасонанд. мошинҳояшон комфортни, замонавӣ ва беҳтарин мебошад. ин бародарон 10 сола стажи корӣ доранд ки то ҳол дар хизмати мардум мебошад. агар аз номи канали Далер офисиал муроҷиат кунед, боз скидка карда мешавад. ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, ба шумо кӯмаки худро мерасонанд. якум мошини фурӯшӣ бародари азиз, Opel Vectra A, айни ҳол дар Калхозобод қарор дорад, тарафҳои Қоғонтепа. дар комментария баъзе менависед ки бародар ягон Vectra A-мон арзонтар 18000 то 15000. ина марамат шумо да амира мондем карочи. нархш 15000 сомона. соҳиби мошин айни ҳол дар тарафҳои Россия қарор дорад. бисёр хоҳиш кардан ки амра рекламака фурӯхтан дар кор. зишориш бензин газай, солаш 1999 солай. мошин мега ҳуҷҷат дора карочи, як камтар кор дорад. нашуд кадом тарафиш кор дорад. бо бардорае ки харидор ҳастен дар ҳамон рақамҳои рӯи экранда, рақамҳои Тоҷикистон, рақамҳои Россия мондагиай, ҳарчанд ва филми WhatsApp дора гуфтан. боз суҳбат кунен, марамат барои шумо на мошин. ай види мошин маълумай, мошин тозай, фасонаи дарунашам тозай. хай бо харидорои конкрет мега занг занан муомила мекунем. беҳуда занг назанед бародари азиз. касое ки харидори аниқ ҳастен, боз камтар аз номи сомонаи мо гап занен, шумо да скидка мекунам. мо худмон гуфтагем бародари азиз. маърамат кунед. ина барои шумо мошини нав. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини навбатӣ дӯстони азиз ВАЗ 2115 айни ҳол қарор дорад дар тарафҳои Ҷалолиддини Балхи Румӣ. дар ҳамон территорияи мошин нархаш 13000 сомониай. сӯзи шориш бензини газ, солаш 2008 сол. мошин навай. хулосаи гап, соҳиби мошин қайд кардагае ки масъалаи краскаи мошина авновид кардан дар кор. ҳамин қадар дорад, дига ҳама тарафаш созай. нормалиай. аккумуляториш нав, балонош нав, трезвош, ойнош ҳама тарафа хуштак фасон дар кӯзи седан қарор дорад. солаш 2008 сол. сӯзи шориш бензини газай. кузуш седан. моторш 1.7 литр, коробка передач механика амхирай. мошини хулоса мошина мегири, краскаш мекунӣ, ҳай мекунӣ, мегарди. дар ҳамин рақамҳои рӯи экран занг занен. хадавоиш мега тупчакаga ништяки бадай хулоса 939 15 20 50 занг занен, боз муомила кунед дӯстони азиз. марҳамат барои шумо. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ дӯстони азиз. мошини навбатӣ ВАЗ 2106. бародарое ки дар комментария фақат менависен 06 партоен 06 парто, ина барои шумо 06 фасон барои шумо. марҳамат. дар тарафҳои шаҳристон қарор дорад. нархаш 14000 сомонӣ. 14000 сомонӣ. сӯзишориш бензин газ, солаш 2002 сол. моториш 1.6 литр простой. коробка передач боша механикай. рақамҳои соҳиби мошина дар ҳамин экран мондагием. 002 22 58 97 занг занен, боз арзон мешавад. соҳиби мошин қайд кардагае ки мошинча дар ҳолати хуби техника қарор дорад. краскачаи хелаш раднойшай мега. краска каги нест мошина. ойнош дига тарафа соза. мошини навбатӣ Toyota Fielder. айни ҳол дар фархор қарор доштааст мошин. нархаш 99000 сомонӣ. даруни мошин люкс кардагия бародари азиз. ҳама тарафа хулоса мошинчаро мегири, фақат газ метӣ. 6666 номрӯи мошин.
объем мотораш 1.8 коробка передачи механика. рақамҳои соҳиби мошин 290 0001. марамат занг занен, мошинхаротон мошина бигирен. бо арзон мешава. мошин мега ҳолаташ хубай, балонош ҳама тарафа гизалай бад кор мекунад. бародари азиз, мегзарем ба мошини дигари Daewoo Matiz. айни ҳол дар тарафҳои душанбе қарор дорад. нархаш 16500 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ, солаш 2000 сола. Матизи бад нест. соҳиби мошин қайд карданд ки мошина бояд бифурӯшем, арзонтар мондем, хулоса бояд тезтар ба фурӯш мондан дар кор. объем мотораш 1 литрай камрасходай. Матиз камрасходай, солаш 2000 сол. рақамҳои соҳиби мошин 105 85 85 85. бармак занг занем, боз арзон ҳам мешавад. мошинча дар ҳолати хуби техник қарор дорад. тоза, фасон, ойнош, печкаш, моторош, аккумулятор ҳама тарафа хулоса соза. ягон ҷои пустагӣ надорад. эълони навбатӣ дӯстони азиз. ваз 2114. ваз 2114 айни ҳол дар тарафҳои душанбе қарор дорад. нархи 16000 сомонӣ. ҳамхел гуфтам, сӯзишвориш танҳо бензина, газа дидагӣ нест мега. солаш 2004 сол. объем моториш 1.6 коробка передачи механика. краска хидшай. бародари азиз, мошинча дар ҳолати хуби техника қарор дорад. бо арзон мешавад. соҳиби мошин гуфтагие ки бародаро мошинча тенҷай. моториш 1.6 приора самайлот бурӣ мегарда мега. кашишаш кисалай бадай навай. динамик 8 динамик заги дастаян. барои хондани мусиқӣ боз хубай мега. марамат барои шумо ина мошин. мошин навбатӣ Honda Civic. бародари азиз, Honda Civic айни ҳол дар тарафҳои душанбе қарор дорад. нархаш 45000 сомон аст. сӯзишвориш бензини холӣ, газ дидагӣ нест. солаш 2008 сол аст. объем мотор 1.6. коробка передач мега роботай. ранги робот мегарда. хулоса мошин ҳама тарафа гизалай бад кардаган, расходчика камтар. хулоса марамат мошинхароб бо арзон мешавад. 95 07 6006 занг мезанем. оиди мошин боз маълумоти мухтасара мегирем. мошинхаро ина барои шумо Honda Civic 2008 сол. айрӯи видча мошинча маълумай. фасон хишу конкретни харидори аниқда мезиба. мошин ддарай корочи хишу карга. хулоса шербачо дастгирӣ кинен. ҳами видеои мо лайк да барза лайк ҳамонен. дигари эълони мо дӯстони азиз Lexus ES Series. айни ҳол дар тарафҳои душанбе қарор дорад. Lexus 85000 сомонӣ нархаш. сӯзишвориш бензини холӣ. солаш 2007 сол. объем мотор 350. коробка передач боша автоматика. дар комментария бародаро бисёр хоҳиш карданд ки мошинои қиматтарам камтар монем. чихеле ки дар аввал мо қайд кардем, мо бо фикри шумо кор мекунем дӯстони азиз. дар комментария фикротона бинависем, кадом намуди мошина лозим аст, мо ҳамхел мошина ҳаракат мекунем меоем. рақамҳои рӯи экран да занг занен. 871 55 55 65 занен муомила кунед. барори кор бародаро то видеои оянда.